ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. санаи 23 январи соли 2026 дар бинои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти раёсати президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси ҳукумати кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба кори худ оғоз кард. 23 январ дар бинои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти раёсати президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси ҳукумати кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис роҳбарият ва аъзои ҳукумати мамлакат, дастгоҳи иҷроияи президент ва воҳидҳои сохтории он, роҳбарони мақомоти марказии давлатӣ, идораҳои назди президент ва ҳукумат, корхонаю муассисаҳои ҷумҳуриявӣ, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олӣ, марказҳои татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоякзорӣ, бонкҳои давлатӣ ва саҳомӣ, рӯзномаю маҷаллаҳои расмӣ ва дигар шахсони масъул иштирок карданд. дар маҷлиси васеи ҳукумат натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар дар соли 2025 муфассал баррасӣ гардида, вазифаҳои асосӣ барои соли 2026 муайян карда шуданд. дар маҷлиси васеи ҳукумат нахуст ҳисоботи сарвазири кишвар қоҳир расулзода оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоӣ дар соли 2025 шунида шуд. тавре таъкид гардид, сарфи назар аз мушкилоти мураккаби ҷаҳони имрӯз ва таъсири манфии онҳо ба иқтисоди кишвар, соли 2025 барои мардуми тоҷикистон соли бобарор ба ҳисоб рафта, дар ҳаёти сиёсӣ ва иҷтимоию иқтисодии мамлакат пешравиҳои назаррас ба амал омаданд. ба таъкиди сарвазири кишвар, дар давраи ҳисоботӣ ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 176.9 миллиард сомонӣ баробар гардида, суръати афзоиши он 8.4% таъмин карда шуд. сатҳи таворрум 3.5%-ро ташкил дод, ки нисбат ба соли 2024 0.1 банди фоизӣ кам мебошад. соли 2025 ба қисми даромади бюҷети давлатӣ 60.3 миллиард сомонӣ маблағ ворид гардид, ки нисбат ба нақша 7 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. дар соли ҳисоботӣ дар кишвар 400 корхонаи нави саноатӣ ба истифода дода шуда, суръати рушди истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ таъмин гардид. таъкид карда шуд, ки бо мақсади таъмини рушди устувори соҳаи энергетика ва ноил шудан ба ҳадафҳои гузошташуда, соли 2025 13 лоиҳаи сармоякзории давлатии соҳа ба маблағи 14.9 миллиард сомонӣ мавриди татбиқ қарор дода шуд. дар натиҷаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати кишвар дар соли ҳисоботӣ ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ нисбат ба соли 2024 7% зиёд гардида ба 24 миллиард киловатт-соат расонда шуд. соли ҳисоботӣ ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ 84.6 миллиард сомониро ташкил дода, афзоиши он нисбат ба соли 2024 9.5% таъмин гардид. бо мақсади дастгирии соҳибкорӣ ва беҳсозии фазои сармоякзорӣ, таи солҳои охир аз ҷониби ҳукумати кишвар бо роҳи пешниҳод намудани имтиёзҳои андозию гумрукӣ дар самти рушди истеҳсолоти дохилӣ як қатор тадбирҳо андешида шуданд. дар соли 2025 ба кишвар ба маблағи 59.5 миллиард сомонӣ сармояи хориҷӣ ворид шудааст, ки нисбат ба соли 2024 35% зиёд мебошад. дар ин давра ҳаҷми умумии қарзҳои аз ҷониби низоми бонкии кишвар ба соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва аҳолӣ додашуда зиёд гардида 30 миллиард сомониро ташкил дод. дар давраи ҳисоботӣ ҳаҷми маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ ба 28.7 миллиард сомонӣ баробар гардид, ки нисбат ба соли 2024 23% зиёд аст. татбиқи 14 лоиҳаи сармоякзорӣ ба маблағи умумии 11.7 миллиард сомонӣ дар соҳаи нақлиёт имкон дод, ки рушди соҳа таъмин гардад ва дар натиҷа соли сипарашуда тавассути ҳама гуна нақлиёт 155 миллион тонна бор ва 1.1 миллиард мусофир
کشانده شد که نسبت به سال 2024 متناسباً 15.2 و 11% زیاد می باشد. سال 2025 حجم عمومی گردش سودا 77.3 میلیارد سومانی را تشکیل داد که نسبت به سال 2024 14% زیاد است. حجم خدمترسانی پولکی در همه ساحه‌های خدمترسانی سال 2025 به 30.5 میلیارد سومانی برابر گردید که نسبت به سال 2024 13.2% زیاد می باشد. تدبیرهای اندیشیده حکومت کشور امکانیت فراهم آوردند که در دوره حساباتی گردش سودای خارجی نسبت به سال 2024 20.5% افزایش یابد. سروزیر مملکت اظهار داشت که در دوره حساباتی شماره مؤسسه‌های تا مکتبی در کشور به 795 عدد رسیده، در مقایسه با سال 2024 38 مؤسسه زیاد می باشد. وابسته به فراگیری بیشتر کودکان به تحصیلات تا مکتبی، در نزد مؤسسه‌های تحصیلات عمومی 3154 مرکز انکشاف کودک با فراگیری 182,700 کودک تأسیس داده شده است. سال 2025 در مملکت 214 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی و بنا و صنفخانه‌های علاوگی برای 99,000 خواننده ساخته به استفاده داده شد. حالا در کشور 4056 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی فعالیت دارد. با مقصد رشد ساحه تندرستی و سریع وقت برطرف نمودن مشکلات موجوده، سال 2025 از حساب بودجت دولتی برای رشد ساحه 4.3 میلیارد سومانی روانه کرده شد که نسبت به سال 2024 24.1% زیاد می باشد. در این دوره 113 مؤسسه ساحه تندرستی ساخته به استفاده داده شده، 301 مؤسسه تعمیر و از نوسازی کرده شد. در سیاست دولتی تاجیکستان تنظیم مناسبت‌های مهنتی، رشد بازار مهنت و با شغل تامین نمودن اهالی موقعی اساسی دارد. در سال حساباتی در مملکت از حساب همه سرچشمه‌ها 280,000 جای کاری نو تأسیس داده شد. در ادامه مجلس حکومت حسابات وزیر مالیه فیض‌الدین قهارزاده، رئیس کمیته انداز نصرت الله دولتزاده و سردار خدمات گمرک خورشید کریمزاده شنیده شد. اطلاع داده شد که در نتیجه رشد اقتصادیات، تشکیل جایهای نوی کاری، بهتر نمودن مأموری کنانی انداز و خدمترسانی به اندازسپارندگان، گذراندن کارهای فهماندهی دایر به مقررات قانونگذاری انداز توسط واسطه‌های الکترونی پرداخت، وسعت بخشیدن حساب برابرکنی‌های غیر نقدی، گسترش روند رقمی کنانی و دیگر تدبیرهای اندیشیده شده در سال 2025 از حساب اندازها و پرداخت‌های داخلی به بودجت دولتی 26.5 میلیارد سومانی وارد کرده شد که نسبت به نشانده‌های پیش بینی شده 3 میلیارد و 598 میلیون سومانی زیاد می باشد. اجرای نقشه اندازها و پرداخت‌ها در کشور از جمله ولایت مختار کوهستان بدخشان به اندازه 104.3%، ولایت ختلان 103.1%، ولایت سوخت 107.1%، شهر دوشنبه 119.8% و شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری در مجموع 109.5% تامین کرده شد و شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری در مجموع 109.5% تامین کرده شد. دایر به نتیجه‌های فعالیت مقامات گمرک و انداز بعد شنیدن حسابات رهبریتی آنها، سرور دولت محترم امام علی رحمان جهت بلندبرداشتن نشانده‌های اجرای نقشه پرداخت‌های گمرکی، برطرف‌سازی قرض‌های انداز، پرداخت نفقه و سقوط اجتماعی و به شکل الکترونیک گذراندن تمام مناسبت‌های مالیوی در این ساحه‌ها دستور و سپارش‌های قطعی دادند. سپس پروکورور گنرالی جمهوری تاجیکستان حبیب الله واحدزاده دایر به فعالیت مقامات نظارت و سنجش در سمت پیشگیری جنایت و جنایتکاری، برطرف‌سازی قانونشکنی‌ها در ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی و رعایت حتمی قانون‌های عمل کننده مملکت حسابات دادند. دستور داده شد که مقامات پروکوراتور جهت پیشگیری از حالت‌های رعایت نکردن قانونگذاری مملکت عاید به استفاده زمین، تنظیم جشن و مراسم و دیگر ساحه‌ها تدبیرهای سریع وقتی
و به تأخیر اندیشند. دایر بر روند جلب سرمایه به اقتصاد ملی و راه‌های افزون نمودن آن، حسابات رئیس کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی سلطان رحیمزاده شنیده شد. اینچنین در مجلس حکومت جمهوری تاجیکستان رئیس بانک ملی تاجیکستان فردوس طالبزاده و رئیس بانک امانتگذاری جمهوری تاجیکستان امانت بانک علیجان سلیمزاده دایر به ساحه بانکداری و سیاست پولی و قرضی حسابات دادند. برابریت کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی، بانک ملی و دیگر بانک‌های دولتی و سهامی دستور داده شد که جهت جلب سرمایه داخلی و خارجی به اقتصاد ملی، خصوصا سرمایه مستقیم، استوار نگاه داشتن قرب اسعار ملی، افزون نمودن حجم قرضدهی، گزارش به معاملات غیر نقدی و به شکل پوره الکترونیک گذراندن تمام مناسبت‌های مالیوی و بانکی چاره‌های مشخص اندیشند. در ادامه مجلس حکومت وزیر صنعت و تکنولوژی‌های نو شیرعلی کبیر گزارش داد. تاکید گردید که اعلان نمودن سالهای 2022-2026 همچون سالهای رشد صنعت برای عملی شوی روند صنعتی کنونی با سرعت کشور زمینه استوار گذاشت. سال 2025 در کشور کارخانه و کارگاه‌های نوی صنعتی با تأسیس 17,000 جایهای نوی کاری مورد استفاده قرار داده شده. نسبت به سال قبلی حجم استحصال محصولات صنعتی 22.1% افزایش یافت. سرور دولت محترم امامعلی رحمان رهبریت وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو را جهت تطبیق عملی یکی از هدف‌های استراتژی صنعتی کنونی با سرعت کشور توسط به استفاده دادن اقتدارهای نوی استحصالی، به کار انداختن اقتدارهای بازایستاده و پیشگیری کردن روندی از فعالیت بازماندن کارخانه‌های صنعتی، افزایش دادن استحصال مال و محصولات رقابتناک عوض کننده واردات و به صادرات نگرانده شده، زیاد نمودن شماره کارخانه و کارگاه‌های خرد استحصالی در شهر و ناحیه‌ها، به خصوص در سمت کارکرد میوه و سبزیجات و تأمین فعالیت منظم کارخانه‌های صنعتی و با در نظر داشت طلبات بازار به راه ماندن استحصال محصولات ساحه وظیفه‌دار نمودند. در مجلس همچنین حسابات وزیر نقلیات عظیم ابراهیم شنیده شد که در آن نتیجه‌های فعالیت ساحه در سال 2025 جنببست گردیده، سمت‌های اساسی رشد انفراستراکچور نقلیاتی و بهتر نمودن صفت خدمت‌رسانی‌ها برای دوره من بعد معین کرده شد. وزارت نقلیات وظیفه‌دار کرده شد که اجرای وظیفه‌های افضلیت‌ناک برای سال 2026 اینچنین تطبیق سریع و با صفت لایحه‌های سرمایه‌گذاری را که در ساحه عملی می‌گردند تامین نماید. با وزیر انرژتیک و ذخیره‌های آب دلیر جمعه و رهبران شرکت‌های ساحه برای تطبیق سریع و با صفت لایحه‌های کم کردن تلفات نیروی برق در شهر و ناحیه‌های کشور، جاری نمودن نظام بیلینگی و به حسابگیری پوره استفاده برندگان نیروی برق، جمع‌آوری سریع مبلغ آن از اهالی و تشکیلات و کارخانه‌ها و بنیاد اقتدارهای الटरनेटिव्ی استحصال نیروی برق دستور و سفارش‌های مشخص داده شد. وزیر کشاورزی قربان حکیمزاده و رئیس کمیته حفظ محیط زیست بهادر شیرعلی زاده اومید به استفاده مقصدناک زمین‌ها به گردش کشاورزی درآوردن زمین‌های نو، زیاد کردن استحصال محصولات کشاورزی و صادرات آن به خارج کشور، پرنده پروری، رشد ساحه‌های چارواداری، زاد پروری، ماهی پروری، رستنی پروری، زراعت و سبزیجات کاری، کارکرد سریع زمین، استفاده تخمی‌های خوش‌صفت و نوری‌های مینرالی، اینچنین پیامدهای تغییریابی اقلیم، وضع اکولوژی و دیگر مسائل مربوط به ساحه حساب دادند. وزارت کشاورزی، اگنتی صادرات، کمیته دولتی اداره زمین و گردشی، اگنتی بهداشت زمین و آبیاری، اکادمیای علم‌های کشاورزی و مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی وابسته به استفاده مقصدناک زمین‌ها، آمادگی همه‌جانبه به موسم کشت بهاری، خصوصاً در سمت استفاده ثمرناک هر یک وجب زمین با در نظر داشت وضع کمبارش و خشک آمدن تیر ماه گذشته، یخابمانی سریع آماده نمودن پایگاه‌های آبکشی، بهتر نمودن حالت ملیاراتیوی زمین‌ها، رعایت قاعده‌های اگرتکنیکی،
баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ ва гирифтани 3-4 ҳосил аз заминҳои корами обӣ, ниҳолшинонӣ, таъмини хоҷагиҳои кишоварзӣ бо тухмии баландсифати зироатҳои кишоварзӣ, аз ҷумла тухмии зироатҳои ғалладонагии репродуксияи баланд, инчунин тухмиҳои ба иқлим мутобиқшуда ва парвариши навъҳои минтақабобгардидаи зироатҳои кишоварзӣ ва ҳамчунин афзун намудани содироти маҳсулоти кишоварзӣ вазифадор гардиданд. барномаро идома медиҳем. дар ҷараёни сафари кории навбатӣ ба ҷамоати деҳотӣ Шинг, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти корҳои ободониву созандагӣ ба муносибати 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти муассисаҳои иҷтимоӣ шинос гардида, бо сокинони ин ҷамоати дурдаст суҳбату мулоқотҳо анҷом дод. ҷамоати деҳоти Шинг яке аз ҷамоатҳои дурдастарини шаҳри Панҷакент ба ҳисоб меравад. он наздик 40 километр дур аз маркази шаҳр буда дар доманакӯҳҳо ҷойгир аст. аҳолии ҷамоати деҳоти Шинг зиёда аз 13 000 нафар мебошад. дар ин минтақа дар умум 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 10 адад бунгоҳи тиббӣ, 1 маркази саломатӣ ва 1 беморхонаи минтақавӣ дорои 20 кат амал мекунад. деҳоти мазкур, ки дар доманакӯҳҳо ҷойгир аст, бо ҳавои софу табиати зебову нотакрораш ҳамагонро мафтун мекунад. бо мақсади шиносоӣ аз зиндагии мардуми ин деҳаи дурдаст, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳоти Шинг сафари корӣ анҷом дод. нахуст раиси шаҳр аз рафти бунёди мағоза ва зартарошхона дар деҳаи Ровадин шинос гардид. сокини ин деҳа Санъат Бобоқулов ҳамроҳи фарзандонаш иншоотро ба андозаи 4x6 метр ба маблағи зиёда аз 200 000 сомонӣ бунёд намуд. дар назар аст дар арафаи ҷашни байналмилалии Наврӯз мағоза ва сартарошхона мавриди истифода қарор гирад. من صاحبکار باباقلوف سنت جان همین تصمیم گرفتم که در همین دیهی دوردست همین راودین همین مغازه یعنی مرکز خدمت رسانی ساخته به استفاده تیم. شکر استقلالیت که ما به همین نتیجه رسیدیم. در آینده با دیگر بر اینجا با یک سرتراشخانه خدا خواهد همین این تا عید نوروز خدا خواهد سپرده می شود. 4-5 نفر جای کار می شود. ҳамзамон дар ин деҳа раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз фаъолияти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 78 шинос гардид. иттилоъ дода шуд, ки дар ин дабистон 230 нафар талабагон илм омӯхта, 18 нафар омӯзгорони пуртаҷриба дар шароити хуби корӣ фаъолият мебаранд. инчунин дар деҳаи Ровадин як хонаи саломатӣ амал мекунад, ки 3 нафар ҳамширагони шафқат ба сокинон дар муолиҷаи бемориҳо кӯмаки тиббӣ мерасонанд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни шиносоӣ ба масъулин ҷиҳати корҳои ободонӣ ва ташкил намудани ҳуҷраҳои иловагӣ, ки зарур дониста мешавад, ҷалби кадрҳои ҷавон супориш дод. ёдовар бояд шуд, ки дар деҳаи Ровадини ҷамоати деҳоти Шинг зиёда аз 1250 нафар аҳоли умр ба сар бурда, як мактаб, як хонаи саломатӣ ва як масҷиди панҷвақта фаъолият мекунад. дар ҳамин ҷо раиси шаҳри Панҷакент бо сокинони ин деҳа суҳбати озод намуда аз зиндагиашон пурсон шуд. ҳамзамон даъват карда шуд, ки мардум дар корҳои ободониву созандагӣ, бунёди кӯдакистони муосир, таъмири роҳҳо саҳми хешро гузошта, маҳалли зисти худро зебову шукуфон намоянд. пирони рӯзгордидаи деҳа дар навбати худ аз даврони соҳибистиқлолӣ ва сулҳу субот ва амни кишвар шукргузорӣ карданд. من رستم بیگ علی شاهدی راودین سنم ده 80 در اومده است. حاضر خدا به شکر منه بسیار کارهای آباد میشد. من پنجکیتی ما همه شهر آباد شده است که خیلی کیف میکنید که رفته اشعری مسکوبه من خیلی شهرهای تماشا کردم من تا پنجکیتی من تر نیم بیاد. خیلی آبادی رحمت به پرزیدنت ما که جناب عالی که همه خیلی بیا کردن آبادی ها کردن که ما حضور کرده گشتگیم رحمت بند رئیس شهر ما که این کسان به فرمون آدم خیلی پنجکیتی ما دیها ما آباد شد.
дар идомаи сафари кории раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба деҳаи Рашнаи поён рафта, аз корҳои созандагии ин деҳа шинос шуд. бояд гуфт ки имрӯзҳо дар деҳаи Рашнаи поёни ҷамоати деҳоти Шинг зиёд аз 1500 нафар мардум дар муттаҳидиву дӯсти умр ба сар мебаранд. дар ин ҷо низ як дабистон ва як хонаи саломатӣ фаъолият дорад. роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ бо рафти бунёди бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 62 дар деҳаи Рашнаи поён ки бо маблағгузории буҷети мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд аз ҷониби паймонкор ширкати бинокории Сусе сохта мешавад, шинос шуда барои дар муҳлати муқарраршуда бо сифати хуб ба истифода омода намудани бино дастур дод. бинои нав аз як ошона ва 12 синфхона иборат буда, он барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани 480 нафар хонанда дар 2 баст пешбинӣ гардида, дар назар аст то анҷоми соли таҳсили ҷорӣ мавриди истифода қарор дода шавад. ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз фаъолияти муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 62 ва 11 ҷамоати деҳоти Шинг дидан карда, аз шароити синфхонаву донишомӯзии хонандагон аз наздик шинос шуд ва бо омӯзгорони ин ҷо мулоқот кард. қайд гардид ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар пешрафти соҳаи маориф тадбирҳо меандешад. мақсад аз амалӣ сохтани иқдомҳо дар самти рушди илму маориф, беҳтар гардонидани сатҳу сифати таълим ва тарбияи кадрҳои ба талаботи замони имрӯза ҷавобгӯ мебошад. таъкид шуд ки ҳар сол аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таълиму тарбияи насли наврас ва муҳайё намудани шароити мусоиди таълимӣ барои сохтмон ва таъмиру азнавсозии мактабҳо маблағҳо ҷудо карда мешавад. бар замми ин худи мардуми сарбаланди диёрамон бо ташаббуси хеш синфхонаҳои иловагӣ ва майдончаҳои варзишӣ месозанд, то ин ки фарзандонашон дар шароити хуби замонавӣ илм андӯхта соҳиб маълумот гарданд, ки ин сазовори аҳсану офарин аст. гуфта шуд омӯзгор шахсе аст ки афкори ҷомеаро месозад, насли наврасро тавассути таълим ва тарбия ба роҳи рост, ба донишомӯзиву васеъ кардани ҷаҳонбинӣ ва соҳибкасбу соҳибтахассус шудан ҳидоят мекунад. ба омӯзгорон тавсия дода шуд ки насли ҷавонро дар рӯйҳаи ватандӯстиву зиракӣ ва ҳушёрӣ, ободонӣ, сабзу хорамгардонии диёр тарбия намоянд. бояд гуфт ки имрӯзҳо бо амри дил ва хоҳишу таваҷҷӯҳи беандоза сокинон роҳҳои деҳаро ба тартиб медароранд. онҳо тариқи ҳашар дар назди оромгоҳи деҳаи Ровадин барои сохтани нишастгоҳ ҳисса гузоранд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни боздид аз рафти корҳои сохтмонӣ бо мардум суҳбат намуда, аз корҳои неку ободонии мардуми банангу баномӯз изҳори сипос намуд. шаҳри Панҷакент шаҳри таърихиву тамаддунофар буда, бо фарҳангу маданият, ҳунару адибонаш дар ҷаҳон маъруфу машҳур аст. илова бар ин, шаҳри босонияи Панҷакент чун шаҳри сайёҳиву зебоманзар шинохта шудааст. ҳар сол ҳазорон нафар сайёҳон барои тамошои табиати нотакрори ин шаҳри дилфиреб меоянд. мавзеи Ҳафткӯл яке аз ҷойҳои тамошобоби сайёҳон ба ҳисоб меравад, бо мақсади ҳарчи бештар ҷалб намудани сайёҳон ва ободу зебо намудани ин мавзеъ сокинону соҳибкорон дар талошанд. зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Шинг раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти корҳои сохтмонӣ дар соҳили кӯли сеюм Марғзор шинос гардид. инҷо соҳибкор Руслан Ҳамроқулов дар соҳили кӯли ҳушёр пойгоҳи сайёҳӣ ва меҳмонхона бунёд карда истодааст. меҳмонхона иборат аз 3 ошона, 48 ҳуҷра ва барои 90 кас пешбинӣ шудааст. инчунин дар ин ҷо боғ бунёд гардидааст ки дарахтони ороиши мавзеъро боз ҳам зеботар мегардонад. зимни боздид раиси шаҳри Панҷакент дар соҳили кӯли ҳушёр дарахтони сӯзанбарги ороишӣ шиноида, иқдоми соҳибкорро ҷиҳати роҳандозии парвариши мурғобӣ ва рушди соҳаи сайёҳӣ дар ин кӯл мусбат арзёбӣ кард. ҳамзамон бо саҳмгузории соҳибкор Мустафо Шахмаев дар соҳили 4 кӯли Нофин бунёди меҳмонхона ва мавзеи истироҳатӣ қомат рост мекунад. пас аз шиносоӣ аз рафти корҳои сохтмонии иншоотҳои сайёҳӣ, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба иқдоми неку дурбинонаи соҳибкорон баҳои баланд дода
ҷиҳати дар муҳлати муайяншуда бо тарҳу намои зебову миллӣ сифати аъло анҷом додани корҳои сохтмонӣ масъулинро вазифагузорӣ намуд. айёдати маъюбон ва ниёзмандон яке аз сиёсатҳои иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон буда ин дастури сарвари давлатро роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент ҳамеша амалӣ менамояд. дар ҳар сафари корӣ ба маҳаллаҳо ва ҷамоатҳои деҳот инчунин дар арафаи иду айём раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода ба ин қишри ҷомеа ғамхӯрӣ ва кӯмакҳои моддӣ мерасонад. дар доираи сафари корӣ раиси шаҳри панҷакент ба ҷамоати деҳоти шинк 7 нафар сокинони деҳа хоса шахсони дорои имконияташон маҳдуд ва ниёзмандро айёдат карда ба онҳо аробачаи маъюбӣ ва кӯмакҳои моддию пулӣ низ тақдим намуд. зини суҳбати самимӣ қайд гардид ки ҳифзи иҷтимоии маъюбон аз ҷумла шахсони дорои маъюбият дошта яке аз самтҳои муҳим ва асосии сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумат хуса сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҳисоб рафта дар ин самт пайваста тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. айёдатшудагон аз дастгириву ғамхориҳои доимии роҳбарияти ҳукумати кишвар ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон, раиси вилояти суғд раҷаб аҳмадзода ва раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода изҳори сипос ва миннатдории хешро баён карданд. дар умум ҷамоати деҳоти шенк бахшида ба 35-мин солгарди истиқлоли давлати ҷумҳурии тоҷикистон тадбирҳои амалӣ меандешад ва рӯз то рӯз ин деҳаи дурдаст ободу зебо мегардад. чунин иброз дошт раиси ҷамоати деҳоти шенк ҷовид мӯминқулов. имрӯзҳо дар ҷамоати деҳоти шинк бахшида ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон инчунин эълон гардидани соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободонӣ созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносӣ ва худогоҳии миллӣ як қатор корҳои созандагӣ як қатор корҳои ободонӣ бо маром идома дорад. ҷиҳати татбиқи вусъат додани корҳои ободонӣ созандагӣ дар ҷамоати деҳоти шинк сохтмони бинои нави замонавӣ муассисаи таҳсилоти миёнии умуми рақами 62 дар деҳаи рашми поён ва аз тарафи соҳибкорон сохтани меҳмонхонаҳои сайёҳӣ дар мавзеи кӯли 3 ва 4, сохтмони маркази хидматрасонӣ дар деҳаи ровадин ба мисол шуда метавонанд. ҳамчунин дар назар аст ки минбаъд барои сохтмони варзишгоҳҳо, сохтани коргоҳҳои хурдидозандагӣ, сохтани сартарошхонаҳо кӯш ба харҷ диҳем ва имрӯзҳо ҷиҳати иҷроиши нақшаи обуна даъвати ҷавонон ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон аз тарафи мардуми ҷамоати деҳоти шинк корҳои назаррас ба анҷом мерасад. имрӯзҳо ҳар яки моро зарур аст ки ҷиҳати татбиқи сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззими миллат ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон камари ҳиммат баста ба халқу миллати худ софдилона хизмат кунем. инчунин аз ҷавонону соҳибкорон даъват ба амал меорем ки ҷиҳати вусъат додани корҳои ободонии созандагӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти шинк камари ҳиммат банданд ва корҳои назаррас ба анҷом диҳанд. сафари кории раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода ба дигар ҷамоатҳои деҳоти шаҳри панҷакент идома дорад. гузориши муниса атамуллоева ва шоҳҳусайн солеҳов. ба муносибати рӯзи кормандони гумруки ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳар сол санаи 22 январ таҷлил мегардад, дар раёсати минтақавии гумруки вилояти суғд дар шаҳри панҷакент ҷамъомади идона баргузор гардид. бахшида ба рӯзи таъсисёбии мақомоти гумрук ки аз соли 1992 инчуниб ҳамасола дар кишвар санаи 22 январ ҳамчун рӯзи гумрукчиён ҷашн гирифта мешавад, дар раёсати минтақавии гумруки вилояти суғд дар шаҳри панҷакент чорабинии идона доир гардид.
дар он муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода иштирок ва суханронӣ намуда аз нақши мақомоти гумрук дар амалисозии стратегияи рушд сухан гуфт. ӯ қайд намуд ки имрӯз мақомоти гумрук ба як воситаи муҳими татбиқи сиёсати иқтисодии кишвар ва институти муқтадири таъминкунандаи амнияти иқтисодию тиҷоратӣ ва фарҳангию иҷтимоӣ мубаддал гардидааст. истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ташаккулу пешрафти ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа аз ҷумла соҳаи гумрук шароит ва имконияти мусоидро дар рушди иҷтимоию иқтисодии мамлакат фароҳам овард. муовини раиси шаҳр паёми шодбошии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзодаро ба саҳми ҳозирин расонида ҳама кормандони ин сохторро ба рӯзи идашон шодбош гуфт ва дар оянда барои таъмини амнияти кишвар ба ишон бурдбориҳо таманно намуда аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба ишон сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. инчунин роҳбарияти дигар сохторҳои қудратие ки дар ин ҳамоиш иштирок доштанд паёми шодбошии хешро расонида ба кормандони раёсати минтақавии гумруки вилояти Суғд дар шаҳри Панҷакент бурдбориҳо таманно намуданд. роҳбарияти раёсати минтақавии гумруки вилояти Суғд дар шаҳри Панҷакент ба ин паёмҳои шодбошӣ изҳори қаноатмандӣ намуда қайд намуд ки дар оянда низ барои амнияти кишвар саҳми босазои хешро хоҳанд гузошт. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Талабшо Тошев. мутобиқи нақшаи корҳои тарғиботиву ташвиқотии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент мулоқоти муовини раиси шаҳр Мурод Шукурзода ва аъзои гурӯҳи таблиғотӣ бо сокинони маҳаллаи Қайнар доир гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. мулоқоту суҳбатҳои гурӯҳи таблиғотӣ мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷиҳати шарҳу изоҳи паёми навбатии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҳаллаҳои шаҳр ташкилоту корхонаҳо бо маром идома дорад. мулоқоти навбатӣ таҳти роҳбарии муовини раиси шаҳр Мурод Шукурзода, мудирони шӯъбаю бахшҳои дастгоҳи раиси шаҳр, шӯъбаи маориф, кумиҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо сокинони маҳаллаи Қайнар баргузор гардид. муовини раиси шаҳр Мурод Шукурзода ба ҳозирин иттилоъ дод ки мо бояд ҳамагон дар тарғибу ташвиқ омӯзиш ва мавриди амал қарор додани нишондодҳои паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифтихори 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти хешро густариш бахшем. намояндагони шӯъбаю бахшҳои дастгоҳи раиси шаҳр, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, кумиҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, шӯъбаи маориф ва дигар нотиқон дар бораи баландбардоштани маърифати аҳли ҷомеа, тарбияи фарзанд, дигар масъалаҳое ки ба ободонии Панҷакенти бостонӣ дар заминаи дастури супоришҳо ва нишондодҳои паёми пешвои миллат сарчашма мегирад, андешаву мулоҳизоти хешро баён карданд ва гурӯҳи таблиғотӣ аз ҳозирин даъват ба амал овард ки бояд сокинони маҳаллаи Қайнар, яке аз маҳаллаҳои калонтарини шаҳри Панҷакент, дар татбиқи паёми пешвои миллат ва нақшаҳои чорабиниҳо ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми арзандаи хешро мегузоранд. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Исмоил Холов. бо иқдоми сокини деҳаи Деваштич, соҳибкор Шоҳрух Бобозода дар ҷамоати деҳотӣ Халифа Ҳасан фермаи чорводорӣ ташкил гардида, дар он аз усулҳои пешқадами фарбеҳкунии чорво бароҳ монда шудааст. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши Далери Бозор ва Талабшо Тошев.
در شهر پنجکند تطبیق سیاست دولتی جمهوری تاجیکستان در سمت رشد ساحه کشاورزی مرحله به مرحله نتیجه‌های نظررس به بار آورده ایستاده است. چاره‌داری همچون یکی از ساحه‌های کلیدی اقتصاد دهات رشد یافته اهالی را با گوشت و شیر و دیگر محصولات از جهت اکولوژی تازه تامین می‌نماید. امروز در همه شکل‌های خواجگیداری شهر پنجکند سرشمار مال میده به 221528 سر و چاروای کلان شاخدار به 92893 سر رسیده است. این نشان از استفاده ثمرناک امکانات‌های موجوده، زحمت دهقانان و چاره‌داران و تطبیق درست برنامه‌های دولتی گواهی می‌دهند. فرمه‌های خرد چاره‌داری در جماعت‌های دهات از جمله دهات خلیفه حسن امروز به نمونه موفق استحصال استوار تبدیل یافتند. در این خواجگی‌ها چاره‌های کلان شاخدار و گوسفند از جمله ذات حصاری پرورش یافته حجم استحصال محصولات چاروا سال تا سال افزایش می‌یابد. یکی از نمونه‌های عبرتبخش استفاده تکنولوژی‌های معاصر در ساحه چاره‌داری تجربه ساکن دهه دیوشتیچ شاروخ بابازاده میباشد. او با استفاده از پنل‌های برقی آفتابی در فرم شخصی خود گرمخانه بنیاد نموده در تمام فصل سال خوراک سبز استحصال می‌کند. در گرمخانه دان جو و دیگر زراعت‌های دانگی طبق تکنولوژی مخصوص سبزانیده شده برای غذادهی چاروا استفاده می‌شوند. 3 ماه شد سر کرده با اصول سبزه جورو سبزونده گیدروپونیک میگن. همین نیت کتی مول پایداسیم رویشش ناز هر ماه 1 مول 5 کیلو زیاد شده است. قزاقستان با بچه ها تشکیل کردین رفته آموخته آمدیم و اینجا به خودمون تشکیل کردیم. این اقدام در شرایط عملی می‌گردد که استفاده منبع‌های برقرار شونده انرژی یکی از سمت‌های مهم سیاست دولتی تاجیکستان به حساب می‌رود. تشبس‌های جهانی تاجیکستان در سمت آب و اقلیم و رشد اقتصاد سبز امروز در سطح محلی نیز ثمره واقعی می‌دهند. ثمره نوکش همین که مال‌ها تیز می‌گیرد، محصولات خوشخور نشخور ندارد، بوی پروش نمیزند، گوشتش تازه مولا 100 کیلو سحر 100 کیلو بگاه داداسیم 1 کیلو 200 گرم تر میکنیم. من این در دست ما از 3 روزه 5 روز به تیار میشد 5 روز به مال به گرفته میتیم 1 کیلو 200 گرم موما 4 کیلو میشد 3 کیلو 800 4 کیلو میشد. در برابر رشد چاره‌داری فعالیت گرمخانه‌ها در شهر پنجکند نیز رو به گسترش نهاده است. کشت و پرورش سبزوات در شرایط گرمخانه امکان می‌دهد که حتی در فصل زمستان بازارها با محصولات تر و تازه وطنی تامین باشند. در گرمخانه‌های معاصر پامیدور، بادرنگ، قلنفور بلغاری، قلفینه و دیگر نوع سبزوات در 4 فصل سال پرورش کرده می شود. گرمخانه مغزون اگرو که با تشبث صاحبکار محلی مرادقل یوسفوف تأسیس یافته است نمونه روشن استفاده ثمرناک زمین و تطبیق اصولهای معاصر اگروتکنیکی می باشد. اینجا نه تنها حاصل فراوان به دست آورده می شود بلکه تجربه پیشقدم به دیگر خواجگیداران نیز انتقال می یابد. کارشناسان بر این نظرند که هماهنگی رشد چاره‌داری و گرمخانه ها عامل اساسی رسیدن به امنیت استوار اوضاع‌قواری می باشد. پنجکند امروز با استفاده از اقدارهای موجوده مهنت اهالی و دستگیری پیوسته دولت در این سمت قدم‌های استوار می‌گذارد. با چنین صورت رشد ساحه کشاورزی شهر پنجکند نه تنها طلبات داخلی را قانع می‌گرداند بلکه در تامین بازارهای کشور به محصولات کشاورزی نیز سهم نظررس می‌گذارد. این همه بازگوی آن است که سیاست سازنده حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت رشد دهات و کشاورزی در عمل تطبیق گردیده ثمره واقعی می‌دهد. با یک اعلان متوجه باشید. مرکز تشخیص منطقوی اگنتی تاجیک استاندارد در شهر پنجکند در زمینه سپارش اگنتی تاجیک استاندارد نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با توجه ساکنان شهر و دهاتی پنجکند ناحیه‌های عینی و کوهستانی مسچو می‌رساند که هنگام خریداری و استعمال محصولات کنسرو شده با دقت باشند. در صورت خریداری محصولات کنسروگی بی صفت مهلت استعمالش گذشته با راه زهرآلود شوی و بیماری خطرناک بوتولیسم گرفتار شدن ممکن است. بنابراین هنگام خریداری از صاحبکاران و فروشندگان حجت‌های معیاری تکنیکی را طلب نموده تنها کنسروهای با تمخه و صنایع استحصال روشن را خریداری نمایند.
агар ин талаботи онҳо риоя нашавад, ҳуқуқҳои истеъмолияшон поймол гардад, ҳатман ба маркази ташхиси минтақавии агентии тоҷикстандарти шаҳри Панҷакент шахсан ва ё тавассути телефонҳои сардорони шӯъбаҳои масъул ба рақами телефони 92 821 72 72 ва 92 764 34 70 муроҷиат намоянд. рақамҳои телефонро такрор мекунам: 92 821 72 72 ва 92 764 34 70. боз як эълони дигар. маркази ташхиси минтақавии агентии тоҷикстандарти шаҳри Панҷакент дар заминаи супориши агентии тоҷикстандарти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба таваҷҷӯҳи ронандагон ва соҳибони нақлиёти шаҳри Панҷакент, ноҳияҳои айнӣ ва кӯҳистони Масҷоҳ мерасонад ки бо фарорасидани фасли зимистон талабот ба истифодаи моеъҳои зидди сардӣ антифриз ба маротиб зиёд мешавад. мутаассифона баъзе фурӯшандагон навъҳои пастсифату ғайристандартии антифризро ба харидорон пешниҳод мекунанд. аз ин рӯ онҳо бояд тавсияҳои мутахассисонро ба инобат гирифта аз фурӯшанда сертификати мутобиқати маҳсулотро талаб кунанд. дар сурати поймол шудани ҳуқуқҳои истеъмолиятон ҳатман ба маркази ташхиси минтақавии агентии тоҷикстандарти шаҳри Панҷакент шахсан ва ё тавассути телефонҳои сардорони шӯъбаҳои масъул 92 821 72 72 ва 92 764 34 70 муроҷиат намоед. рақамҳои телефонро такрор мекунам: 92 821 72 72 ва 92 764 34 70. тоҷикстандарт, кафили ҳимояи ҳуқуқҳои истеъмолии шумо. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.